салом бинандагони азиз, сархатти рӯйдодҳо 2 июл тақдиматон аз студияи марказии радиои Озодӣ. Имрӯз аз он мегӯем, дар ҳоле ки мақомоти баландпояи Тоҷикистону Русия вазъи муҳоҷирони тоҷикро баррасӣ намуданд, дар Москав боздошти муҳоҷирон идома дорад ва талабот барои вуруди хориҷиён ба ин кишвар сахттар мешавад. Дидор ва гуфтугӯи вазирони кораи хориҷии Тоҷикистону Амрико дар Вашингтон ва шурӯи пардохти ҷубронпулӣ ба амонатдорони бонки барҳамхӯрдаи Агроинвестбонк аз хабарҳои дигари мост. Рустам Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон, бо Вячеслав Володин, раиси Думаи Давлатии Маҷлиси Русия аз мушкилоти муҳоҷирон суҳбат кардааст. Мулоқоти дуҷониб дирӯз дар душанбе дар ҳушияи ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ сурат гирифт. Дафтари матбуоти Маҷлиси Миллии Тоҷикистон мегӯяд, дар ин гуфтугӯ мавқеъ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Русия матраҳ шуда, мавзӯи муҳоҷирон дар меҳвар қарор дошт. Ҳамзамон ҷониби Тоҷикистон пешниҳод намудааст, ки дар ин самт тадбирҳои мақсаднок, аз ҷумла барқарорсозии парвозҳои мунтазам ва рафтуомади бемонеаи шаҳрвандон амалӣ карданд. Феълан байни Душанбе ва Москав ҳафтаи 4 парвози мунтазам аз ҷониби ширкатҳои ҳавоии Somon Air ва Ютер анҷом мешавад. Мақомоти тоҷик сарусадоҳо дар бораи гӯё дубора қатъ шудани равои ҳавоиро бинобар густариши COVID-19 беасос мехонанд. Феълан дар ин замина ҳеҷ тасмиме гирифта нашудааст. дар ҳамин ҳол азияти муҳоҷирони тоҷик дар Русия идома дорад. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирони маркази тонкҷаҳонӣ мегӯянд, бо вуҷуди фармони президенти Русия оиди то 30 сентябр додани имтиёз ба шаҳрвандони хориҷӣ, мақомоти пулис ҳамоно ба худсарӣ идома медиҳанд. рӯзи гузашта кормандони интизомӣ 23 муҳоҷирро, ки аксарияташон тоҷикон буданд, боздошт намуда ва ба шӯъбаи пулис мебаранд. сарфи назар аз он ки ҳамаи санадҳои муҳоҷирон қонунӣ буд, аз онҳо талаб мекунанд, ки 5000 рубл супоранд. муҳоҷирон гуфтанд, онҳоро тақрибан 10 соат дар шӯъбаи пулис беасос ва гушнаву ташна нигоҳ доштанд. танҳо баъди дахолати ҳуқуқшиносони тонкҷаҳонӣ ва консулгарии Тоҷикистон дар Москав муҳоҷиронро раҳо намуданд. Президенти Русия Владимир Путин зери қонуне имзо гузошт, ки қоидаи вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба ин кишварро тағйир медиҳад. қонуни мазкур аз 28 декабри соли 2021 ба ҳукми иҷро даромада, тибқи он муҳоҷирони меҳнатӣ дар муддати 30 рӯз баъди ворид шудан ба Русия бояд изи ангушт супорида аз ташхиси тиббӣ бигзаранд. ҳамчунин акси муҳоҷирон низ гирифта мешавад. шаҳрвандони хориҷие, ки бидуни ҳадафи кор барои муддати тӯлонӣ ба Русия сафар мекунанд, муваззаф мешаванд, ки дар давоми 90 рӯз пас аз омадан ба кишвар ин расмиётро иҷро намоянд. дар сурати саркашӣ муҳлати бодубош дар Русия кам карда мешавад. ҳамчунин онҳое, ки гирифтори бемориҳои хатарноки сироятӣ ва мӯътодӣ мебошанд, аз Русия депорт мегарданд. сархатти рӯйдодҳоро идома медиҳам. рӯзи 1 июл дар Вашингтон котиби давлатии Амрико Энтони Блинкен бо вазирони умури хориҷии Тоҷикистону Ӯзбекистон дидору суҳбат дошт. тибқи гузоришҳо дар вохӯриҳои ҷудогонаи Блинкен, Вашингтон бо вазири корои хориҷии Ӯзбекистон Абдулазиз Комилов ва вазири корои хориҷии Тоҷикистон Сироҷдин Муҳриддин беруншавии нерӯҳои Амрико аз Афғонистонро баррасӣ кард. ҳафтаҳои ахир толибони афғон даҳҳо ноҳияро таҳти назорат дароварда, хатари фурӯпошии нерӯҳои давлатии Афғонистонро ба вуҷуд оварданд. толибон ноҳияҳои шимолии ҳаммарз бо Тоҷикистону Ӯзбекистонро ишғол карда, ду кишвари Осиёи марказиро бо таҳдид мувоҷеҳ намуданд. мансабдорони тоҷик ба қабули паноҳандагон омода шуданду Ӯзбекистон моҳи гузашта дар Марс тамрини низомӣ доир кард. дар поёни мулоқоти Блинкен бо вазири корои хориҷии Тоҷикистон Сироҷдин Муҳриддин департаменти давлати Амрико гуфт, Вашингтон ба эҳтироми амният, субот ва тамомияти арзии Тоҷикистон содиқ аст. ахиран чандин нашрияи мӯътабар аз ҷумла New York Times ва Wall Street Journal навиштанд, ки Амрико мехоҳад баъзе нерӯҳояшро ба Тоҷикистону Ӯзбекистон интиқол бидиҳад, то ин ки амалкардҳои Толибону Алқоидаро аз наздик пайгирӣ кунад.
нисбати як корманди вазорати умури дохилӣ дар робита ба қазияи марги Меҳриддин Гадозода сокини шаҳри Ваҳдат ки моҳи апрели имсол баъд аз чанд соати боздошт аз сӯи маъмурони милисия ҷон бохта буд, парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Қарор аст имрӯз дар додгоҳи Ваҳдат нахустин мурофиаи додгоҳӣ нисбати Хушвақт Файзуллозода оғоз ёбад. Ин корманди милисия ба хунукназарӣ муттаҳам мешавад. Вале пайвандони Меҳриддин Гадозода чунин айбномаро қабул надоранд ва мехоҳанд ки 4 нафар аз милисияҳои шӯъбаи корҳои дохилии Ваҳдат барои шиканҷа ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Вазорати корҳои дохилӣ моҳи апрели имсол гуфта буд Меҳриддин Гадозода ки ба дуздӣ гумонбар мешуд бо ҳадафи фирор худро аз ошёнаи сеюми бинои шӯъбаи милисияи шаҳри Ваҳдат ба замин партофта даргузашт. Пайвандонаш исрор меварзанд ки ҳангоми кушодани ҷасад осори шиканҷаро мушоҳида карданд. расонаҳои русия аз боздошти дузодаи Тоҷикистон хабар медиҳанд ки рӯзи 26 июн дар километри 22 МКАД шоҳрои асосии атрофи Москав пойга ва мошинеро таъқиб карданд. Зодагони Тоҷикистон савори ду мошини Кия дар шоҳро мошини Шевролеро таъқиб намудаву онро мехарошанд ва аз ронандаи руси 29-солаи он талаб мекунанд ки боз истад. Ронандаи Шевроле фирор намудаву ба пулис дар ин бора арз кардааст. Дар пай ронандагони Кия дастгир шуданд ки аз онҳо Вали Нурзуллоеви 34 сола ва Ислом Анварзодаи 33 сола ном бурда мешавад. Хабаргузориҳои русӣ менависанд ки Ислом Анварзода ҳамон додситонест ки мошини ӯ тобистони соли гузашта ба садама дучор ва боиси марги овозхони маъруф Баҳром Ғафурӣ шуда буд. Дар сафорати Русия дар Москав дар суҳбат бо Азия Плюс оиди боздошт ва ё иштироки Ислом Анварзодаро дар қазияи ахир изҳори бехабарӣ карданд. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Дар Қазоқистон аз фаъолияти як гурӯҳи фаромиллии қочоқбарони маводи мухаддир ҷилавгирӣ шудааст. Бино ба иттилои Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон, раҳбарони дастгиршудаи шабака ба таври мунтазам қочоқи маводи мухаддирро аз Афғонистон ба Қазоқистон интиқол медоданд. Дар хабарнома омадааст моҳи гузашта дар пайи як амалиёти вижаи байналмилалӣ ҳангоми интиқоли 25 кило маводи сахттаъсир дар Алмато саркардаи гурӯҳ боздошт шуд. Ӯ бо айни иттиҳомот дар Русия мавриди пайгард қарор дошт. Барои пинҳон мондан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ боздоштшуда шиносномаи қалбакии Тоҷикистонро истифода мекардааст. ҳамроҳи ӯ як шарики дигараш низ дастгир шудааст. дар яке аз калонтарин тарабхонаҳои шаҳри Хоруғ марка Поло сӯхтор ба амал омадааст. оташсӯзии 30 июн ва замони сар задааст ки дар ин тарабхона ҷашни арӯсӣ ҷараён дошт. аз наворе ки корбарон фиристоданд дида мешавад аз боми тарабхона дуд ба ҳаво мепечад ва меҳмонони тӯй ба кӯча баромаданд. ба гуфтаи шоҳидон боми тарабхона сӯхта касе дар ин ҳодиса осеб надидааст. сабаби оташсӯзӣ ва хисороти расида аз он расман эълон нашудааст. сарзадани сӯхтор дар ошхонаву тарабхонаҳои Тоҷикистон дар гузаштанӣ ҷой доштааст. дар аксари ҳолатҳо сабаб расиши ноқилҳои барқӣ гуфта шуда буд. хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ аз 2 июл ба пардохти ҷубронпулии амонатдорони бонки барҳамхӯрдаи Агроинвестбанк шурӯъ мекунад. қабули ариза ва додани ҷубронпулӣ дар муддати 1 сол вобаста ба маҳалли зисти амонатдорон тавассути шӯъбаи амонатбонк имконпазир хоҳад буд. маблағи адди ниҳоии ҷубронпулии суғурта бо пули миллӣ на бештар аз 30 000 сомонӣ ва барои пасандозҳо бо асъори хориҷӣ то 21 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳамин тавр аз рӯзи 23 июн хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ ба пардохти ҷубронпулии амонатгузорони Тоҷик Судиротбанк тариқи шӯъбаҳои Орионбанк оғоз карда буд. бинандагони азиз, ҳоло бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз 2 июл Бонки миллӣ $1.11.32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 43 дирам муқаррар намудааст. имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 154 сомониву 70 дирам таъин шудааст ки нисбати дирӯз 20 дирам камтар мебошад. бинандагони азиз, бо ҳамин нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро ба анҷом мерасонам. ташаккур барои он ки ҳамарӯза моро ҳамроҳӣ мекунед. ман бо шумо хайрхуш намекунам. зеро 3 соат пас барномаи ахбори озодиро тақдиматон хоҳам кард. روز خوب داشته باشید.